ассалому алайкум подписчикони азиз ва мухлисони канали мо. имрӯз барои шумоён гӯспандои очабача ва ду сар гӯспандои буғоза барои шумо барои фурӯш пешниҳод мекунем. Подписчикони азиз, якта лайк монатон видео и каналба подписаться кунтон. Мана гӯспандхар одамон бошагар видеоролика обязательно то охириша тамошо кунтон. Дӯстони азиз, дар сари видео гуфта гузарам дӯстони азиз, гӯспандо оптум фурӯхта мешавад. Якта ё дута фурӯхта намешавад дӯстони азиз. Ҳамин ба дар сари видео гуфтасем, ҳамин ба мехаридагу ӯй карда харидор намоятон. Оптум фурӯхта мешавад, ҳамаш якҷоя дӯстони азиз. Опши 9 сар гӯсфанди фурӯшӣ дӯстони азиз. Сета очабача, якташ дувайнашки зодиги майнаш дӯстони азиз. Мана инаш дувайнашки зодиги бу дута дигараш дӯстони азиз, яктаи зодиги дӯстони азиз. Бачаҳошон бошад дӯстони азиз. Бачаҳошон ҳар чорашам модача мебошад дӯстони азиз. Якташ дувайнашки зодиги, бу дута дигараш яктаи зодиги дӯстони азиз. Бу дута дигараш буғоз. Опши 5 сар гӯсфанди калонай ва 4 сари дигар барачаҳои майда, ҳамаш мода мебошад дӯстони азиз. Хӯрдан ва саломатишон ба гарантияш ҳай дӯстони азиз. ино оптум фурӯхта мешавад. Ҳамин 5 сар гӯсфанд дӯстони азиз бо нархи 21000 сомонӣ боз каматон муомила дорад. Масъалаи даставкаш бошад агар беягон мушкил дӯстони азиз. Агар шумо ай территорияи Хуҷанд боштун, агар даставкаш ройгон ташкил карда мешавад дӯстони азиз. Фақат ки шумо харидори конкретна шуда занг занедтон дӯстони азиз. Масъалаи даставкаша беягон мушкилӣ ташкил мекунад соҳиби мол дӯстони азиз. Аз тарафҳои душанбе бошад агар дӯстони азиз, агар гуфтаги нархҳо мо зиёд ё камтар карда масъалаи даставкаша соҳиби мол барои шумоён мебинад дӯстони азиз. Хай мана харидор боштун, агар гуфтам нарху намоша 21000 сомон 9 сар гӯсфанд дӯстони азиз оптум фурӯхта мешавад. Якта дуташ фурӯхта намешавад. Фақат харидори конкретна боштон занг зада бемалол харидор намоятон мешавад дӯстони азиз. Зиндаву сарбаланд боштон, аз канали мо дур нашаведтон дӯстони азиз. Мана гӯсфандхарон бошагар марамат гӯсфандора харидор намоятон дӯстони азиз. Ҳаматонма барои тамоша кардитон раҳмат подписчикони азиз. Зиндаву сарбаланд боштон дӯстони азиз. Як бор дигар ҳаматонма раҳмат подписчикони азиз. гӯсфандхар боштун, агар мана бемалол дар поёни экран номеро соҳибаш WhatsApp дорад, или парамон занг зада харидор намоятон мешавад дӯстон.